ширкати дорувори шифо бахшида ба моҳи шарифи рамазон тахфиф эълон кардааст. Эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва инчунин доруҳо барои гардиши хунро хуб кардан ва дарди дилро нес кардан, доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар. Ширкати бародарони тоҷик дар хизмати шумо мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. 20% тахфиф дорад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастед. Тамошобинони азиз, ба маълумоти ҳамаи шумо як хабари нав мерасонем ва дар идомаи барнома комментарияҳоро мехонем ва саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Ахборот оиди Тоҷикистон ва Узбекистон се хатсайри нави автобус роҳандозӣ карданд. Чихеле ки дар барномаи гузашта қайд кардем ва гуфтем ки ҷумҳурии Тоҷикистон бо Узбекистон аллакай ҳамаи маҳдудиятҳои худшона бардошта карданд ва роҳи заминишона кушода карданд. Ширкати Тоҷикӣ Холдинг Азия Груп аз 2 апрел ҳамлу нақли таҷрибавии автобусҳои байналмилалиро якбора ба чанд шаҳри Узбекистон оғоз мекунад. Аввалин ҳамлу нақли санҷишӣ дар хатсайрҳои зерин кушода мешаванд: Душанбе, Тирмиз, Душанбе, Деҳнав, Панҷакен, Самарқанд. Гуфта мешавад ки вақти тахмини сафар дар масири Душанбе Тирмиз тақрибан 6 соатро дар бар мегирад. Масофаи байни шаҳрҳо 251 километрро дар бар мегирад. Роҳҳои 107 километр аз Душанбе то Деҳнав тақрибан 2.5 соат аз вақти сафарро мегирад. Аз Панҷакен то Самарқанд масофаи кӯтоҳтарин, яъне ки 64 километр дар бар мегирад. Ассалому алайкум ба ҳама подписчикои канали юристиҷей. Конкурси хидматгузаронидесам ва билетҳои мо аллакай кам мондагиай. Ҳамагӣ 250 билети дига мондагиай ва касое ки 5 та билет бихаранд 2 билет айноми ма падарка. Касое ки 10 дона билет бихаранд 4 билет айноми ма падарка. Нархи як дона билет 250 рубл мебошад. Барои харидорӣ кардани билет дайнами картаи Сбербанк 250 рубл мепартоем. Карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад ва чектона дар рақамҳои WhatsApp рӯй мекунем. Рӯзои наздик финалай. Бадроен бахти хитона бисанҷен. 11 дона призай, 1 та мошини Lada Priora ва 10 та конверти 5000 рубла. Як кас нависондаи: салом алейкум акай Сорбон, ма Узбекистон омадам. 2 моҳ шид регистратсия кардагӣ нестам. Ҳозир хонара ки границада мара сизо мебаранд ё ки не илтимос ҷавоб тиҳин. Тара депортатсия мекунам бародар азиз. Як қарори нав миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Узбекистон ҳамин мебошад ки ҳар шаҳрванди Тоҷикистоне ки ба Узбекистон сафар мекунад то муддати 10 шабона рӯз ҳақ ва ҳуқуқ дорад ки берегистратсия гашту гузор кунад. Тошматов нависондаи: салом ака, таваллудум 1995, 27 дам ва 2 фарзанд дорам. Хонарамон дар фурудгоҳ, аблав ағам намета, илтимос ҷавоб диҳед. Не бародари азиз, соҳиби 2 фарзанд бошӣ, агар аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ озод мебошӣ. Сабр нависондаи: салом алейкум, границаи Қазоқистон ва Россия кушода шидагиай. Не кушода шидагӣ нест, вале Федератсияи Россия тасмим гирифтагиай ки дар рӯзҳои наздик границаша бо Қазоқистон кушода кунад. Абдуазимов нависондаи: салом, чорум курс донишҷӯро хизмат даъват мекунанд. Вақте ки таҳсил карда иста бошӣ, не баъди хатми донишгоҳ албатта ки 1 сол хизмат мекунад. Универсал нависондаи: ассалому алейкум, ма як савол дошам. Омадани мара аз 4 моҳ зиёд шуд. Работа нависондагим картада, мигратсиони картада. Як бор регистратсия кардагим. Аз нав регистратсия карда ба дигар шаҳр рафтан метавонам? Бале, метавонед ки ба дигар шаҳр рафтан, агар шаҳри Россияро дар назар дошта бошӣ, ҳамон ҷое ки сафар мекунӣ, дар ҳамон ҷо регистратсия кунӣ хубтар аст. Абдулло нависондаи: ассалому алейкум, рад мара 1.5 сол пеш 10,000 штраф кардам, барои документ накарда будам. Даҳни якум бор карантин ба Тоҷикистон рафтам. Омадам ина нав як рӯз дер кардам, бо 10,000 штраф мо карданд. Не ки патентам доданд. Чӣ мешавад брат? ҳичи намешавад бародар азиз. 10,000 штрафта меспорӣ. Ҳар як шаҳрванди хориҷие ки ба Федератсияи Россия ворид мешавад, вай то муддати 30 шабона рӯз ҳақ ва ҳуқуқ дорад ки документҳои худша аз ҷумла патентча торӣ кунад. Ва аз 30 шабона рӯз агар ки зиёд шид, шумо барои патент гирифтан бирен ҳуҷҷат пешниҳод кунед. Аввал 10,000 рубл ҷариматон мекунанд, баъд патенти шумо дастрас карда мешавад. Ва ӯ 10,000 рубле ки штрафтон мекунанд, аллакай ба номи шумо якта административни правонарушение дар база сохранид мешавад.
акбар хоҷаев нависонда: салому алайкум акаи сорбон, ҳамин нақшаи хизмати ҳарбӣ ба анҷом расонидани ноҳияҳоро аз кадом сайт тамошо кунем? Пешакӣ раҳмат. Ман дирӯз дар видеом гуфтам ки аллакай як вилоят ва 7 ноҳияи ҷумҳурӣ нақшаи даъват ба хизмати ҳарбии баҳориро ба анҷом расонидан. вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон мебошад ва аз куҷо дастрас карданаш телевизион дар ахборо меган. Фурқат нависонда: салому алайкум ака, нархи билет чанд сум шидаги? Ай хидмон, ай Тоҷикистон ба Россия 4500 сомон шидаги нархи билет. Ай Душанбе ба Москва ва ба дигар шаҳрош боз арзонтар. Қодиров нависонда: салом ака, мегуфтед як курс табобати дандон дар Питер чанд сум? Илтимос мегуфтед. Ман намедонам як курс табобатиш чанд сум, вале ҳамун касеро ки мо реклама мекунем зангиш бизанен, ай худаш пурсен, ҳамаш ба шумо гап мезанам. Сидиқов нависонда: салом акаҷон, роҳҳои заминӣ кай кушода мешавад? Роҳҳои заминӣ ай Тоҷикистон ба Россияро дар назар дошта бошӣ рафтана мумкин ба нимаи тобистона кушода шаванд. Ориф нависонда: салом ака, патенти ма 13-ҳамда тамом мешавад. Ман 19-ҳамда билет дорам. Мара депорт мекунанд ё ки не? Барои 6 рӯз не, бародари азиз, депорт намекунанд. Касое ки зиёда аз чандин моҳҳо мегарданд бе патент, вақте ки буд мешавад, баъд ай Россия биромаданӣ мешаванд, дар ӯ ҳолат мумкин аст ки депортон кунанд. Давлатов нависонда: модари кӯдак метавонад аз алимент даст бикашад, кӯдака нишон натиҳад ба падараш. Аз алимент даст кашида метавонад, вале барои нишон надодан ҳақ надорад. Падарам метавонад ҳуқуқҳои худша дорад, муроҷиат кунад ба суд ки дидорбинӣ барои фарзанди худаш суд вақт ҷудо мекунад. яъне ки вақте муроҷиат мекунад падар, дар ҳамуҷа ҳалномаи суда пунктҳое ҳастанд ки барои дидорбинӣ кардани фарзанд нависондагии вақтҳои муайян ҷудо мекунад суд. Мисол, ҳақ дорад падараш дидорбиниш кунад, ҳақ дорад ки бибиву бобош дидорбиниш кунанд, аммо модар ҳақ надорад ки маҳрум кунад аз дидорбинӣ кардани фарзанд. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи худмона ҷамъбаст мекунем. Дар канали мо ҳатман обуна бишен. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.